Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Агар шумо дар канали мо аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписатсияро пахш кунед. Хоб, дарси имрӯзамон дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Дарси 17. Агар шумо дарсҳои гузаштаро тамошо накарда бошед, ҳатман онҳоро тамошо кунед, зеро ки ин дарсҳо ба шумо кӯмак мекунад, то ки он чизое ки дар забони русӣ медонед, яъне луғатҳоро дар назар дорам, якҷоя карда ҷумла сохтанро албатта ба шумо айнан ҳамин дарсҳо меомӯзонад. Ба ҳамин хотир ҳатман тамошо кунед. Хуб, агар тайёр бошед, мо дарси имрӯзамонро оғоз мекунем. Ассалому алайкум. Мехоҳед ки забони русӣ ва англисиро дар 6 моҳ омӯзед. Мо курси беҳтарини забони русӣ дар 6 моҳро кушодем. Бо кӯмаки ин курс шумо метавонед дар муддати 6 моҳ дар забони русӣ озод суҳбат карданро омӯзед. Барои ба курс иштирок кардан ва маълумоти пурраро гирифтан ба ҳамин рақамҳо ба телеграми мо муроҷиат кунед. Агар ки шумо хоҳед ки забони англисиро дар муддати 6 моҳ омӯзед, ба ҳамин номерҳо ба телеграми инкишоф муроҷиат кунед. онҳо низ курси забони англисии худро дорад. Ҳамаи шуморо ба курси забони русӣ ва англисӣ интизор ҳастем. Хуб, барои шахсоне ки аввалин бор дарси моро тамошо карда истодааст, албатта ман бояд ҳама вақт дарсро ҳамин тавр оғоз кунам, яъне фаҳмонам. Хуб, мо бо шумо ҷумлаҳоро бо забони тоҷикӣ дар экран чӣ хеле ки мебинед, ҳамин хел нишон медиҳем ва онҳоро бо кӯмаки луғатҳо ба забони русӣ тарҷума мекунем. Албатта ҷойҳое ки грамматикаро фаҳмондан лозим аст, ман онҳоро дар ҳамон ҷош сразу ба шумо фаҳмонда меравам. Хуб, рафтем. Ба шумо кӣ лозим? Ба шумо кӣ лозим? Хуб, кӣ мешавад дар забони русӣ? Кто? Кто кӣ мешавад? Лозим нужен. Нужен. Ва ба шумо мешавад вам. Ҷонишин, вам, ҷонишини вам. Ба шумо вам. Кто кӣ мешавад? Нужен лозим, яъне ба шумо кӣ лозим. Ҳамин ҳамаги сета луғатро шумо бояд ҷобаҷо кунед, дуруст ҷобаҷо кунед ва ҷавоби дурустро албатта ёбед. Баъд аз чанд сония ман ба шумо ҷавоби дурустро нишон медиҳам. Шумо метавонед видеоро стоп кунед ва ҷавоби худатонро дар ягон дафтар ё ки дар дохили худ фикр карда истед. Ман нишон медиҳам, агар хато кунед, ислоҳ мекунед ва ҳамин тавр мо омӯхтанро давом медиҳем. Рафтем. хуб, беҳтарин. Бинед, ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Ба шумо кӣ лозим? Ба шумо кӣ лозим? Кто вам нужен? Кто вам нужен? Ба шумо кӣ лозим? Кто вам нужен? хуб, беҳтарин. Албатта ибораҳои мушкил ҳоли дар қафо аст ва мо бо ҳамин осон оғоз кардем. Анакнун дигар ҷумлаи мо: ба шумо инро кӣ гуфт? Ба шумо инро кӣ гуфт? Албатта якум ба бениҳоят монанд аст. хуб, ба шумо мешавад ишо ҷонишини вам. Ба шумо вам. Гуфт, сказал. Гуфт, сказал. хуб, кӣ албатта кто ва инро мешавад это. Инро это. хуб, ба шумо вам, инро это. хуб, кӣ кто? Гуфт, сказал. 4 луғат бояд шумо дуруст ҷобаҷо кунед ва дуруст ибораро якҷоя карда ҷумла созед. Рафтем. умедворам ки ин маротиба низ шумо албатта дуруст дарёфт кардед. Ба шумо инро кӣ гуфт? хуб, кӣ кто гуфтем? Ба шумо вам. Гуфт, сказал. Инро это. Сказал ин албатта дар замони гузаштаи глагол сказать. Сказал ин барои мард. хуб, сказала барои духтар. хуб, сказали яъне онҳо. хуб, шумо низ что вы сказали, мы сказали.
они сказали. ҳамин хел яъне дар ҷонишинҳои мы, вы ва они мешавад сказали. ҷонишини ана қати сказала, ҷонишини он қати, ты қати мешавад сказал. хуб, беҳтарин. ба шумо инро кӣ гуфт? Кто вам это сказал? ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст. Кто вам это сказал? Кто вам это сказал? ба шумо инро кӣ гуфт? Кто вам это сказал? хуб, ман фикр мекунам, ки қариб ҳаматон ҷавобро дуруст ёфтед, зеро ки бораи сахт осон аст. хуб, салака мушкилтар ба мегузарем. Дигар яъне ҷумлаи мо ин ҳамин аст. Яъне ба ман ба ивазаш чӣ медиҳӣ? Ба ман ба ивазаш чӣ медиҳӣ? Ибораи интересна. хуб, ба ивазаш взамен. Взамен. Ба ивазаш взамен. хуб, чӣ мешавад? Что? Яъне ки буд кто, а чӣ мешавад что? Бинед, инҷа просто так мо ҷумла бо шумо насохта истодем. Мо бо шумо боз луғат аз худ карда истодем. Ба ҳамин хотир ҳамин луғатҳое ки мисол 2 ибораи гузаштаба буд, онҳоро ҳатман нависта гиред ба худ, агар чизое ки намедонед. Мисол мана ивазаш, ба ивазаш взамен, касе ки намедонист ҳатман нависта гиред. Ин чизо дигар такрор намешавад. Ба ҳамин хотир чизои лозимра ҳама вақт бояд қайд кунед. хуб, ба ивазаш взамен чӣ, что медиҳӣ? Даш. хуб, ба ман мне. Ба ман мне. Ба ивазаш взамен. хуб, ба ман мне чӣ, что медиҳӣ? Даш. хуб, 1, 2, 3, 4 луғат будааст. Бояд якҷоя карда ҷумла созед. Ба шумо 20 сонияк вақт. Рафтем. хуб, ана акнун мегузарем. Ба ман ба ивазаш чӣ медиҳӣ? ҷавоби дуруст. Что ты дашь мне взамен? Что ты дашь мне взамен? Бинед, ба фикрам бисёриё хато кардан инҷа. Барои чӣ мефаҳмонам? Барои он ки ҷонишини ты дар инҷа дар луғатҳо набуд. Барои чӣ? Сабабашро мефаҳмонам. Дар забони русӣ ҷонишинҳо бо аканчаниҳо, яъне бо пасоянҳо нишон дода мешавад. Дар инҷа бинед. Ба ман, ба ман, ин яъне ба ман ба ивазаш чӣ медиҳӣ? Аз як шахси дигар. Инҷа шахси дигар ҳаст, ҷонишини дигар медиҳӣ. Вот. Дар яъни шахси дигар ҳаст. Яъне ту ба ман ба ивазаш чӣ медиҳӣ? ин тавр агар нависем. Яъне дар забони тоҷикӣ ҳамин хел аст, ки ҷонишинҳо дар дохили ҷумлаҳо на ҳама вақт ба пуррагӣ нависта мешавад. Онҳо бо ҳамин пасоянҳо яъне нишон дода мешавад. Бо ҳамин пасоянҳо, яъне медиҳӣ гуфта, мо албатта дар ҳамин ҷа дида истодем ҷонишинро. дар забони русӣ бошад, агар ҷонишин ягон вақт бо ягон ҷумла якҷоя намеояд. онҳо алоҳида нависта мешавад, алоҳида нишон дода мешавад. Ва ты дар ҳамин ҷа айнан ҳамин чиз аст. Яъне ту, что ты дашь мне взамен? Что ты дашь мне взамен? Яъне ба ивазаш ба ман чӣ медиҳӣ? Ту ба ивазаш ба ман чӣ медиҳӣ? Агар пурра тарҷума карда нависта бошад. Не ки ихелиба дар грамматикаи забони тоҷикӣ нодуруст аст. Грамматикаи забони тоҷикӣ ва дурусташ ҳамин хел аст. Ба ман ба ивазаш чӣ медиҳӣ? дар забони русӣ бошад, агар ҷонишин ҳама вақт нишон дода мешавад. Ба ҳамин хотир ҳатман ҳамин чизро ба худ қайд кунед ва албатта то ки дар оянда чӣ боз дар мушкилиҳо, хатогиҳо роҳ надиҳед. Мо меравем. хуб, ман ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. Ман ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. хуб, ҳозир мешавад сейчас. Сейчас ҳозир. хуб, ба ту мешавад тебе. Ба ту мешавад тебе. хуб, ҷавоб дода ответит. Ответит. хуб, наметавонам не могу. ва
бинед, хоб сейчас ҳозир ҷавоб дода ответит ба ту тибе наметавонам нимагӯ. якта ҷонишинро ман тарҷума накардам. Ин ҷонишини манро ҳама медонад я мешавад. Я яъне ба ту тибе хоб ҳозир сейчас ҷавоб дода ответит наметавонам нимагӯ, яъне я ман. хоб 1 2 3 4 5 луғат мешавад, яъне яра низ хушк кунем. Ман албатта дар экран нишон надодам. 5 луғатро бояд якҷоя кунед, ҷумла созед. Ба шумо боз 25-30 сония вақт. хоб беҳтарин бинед. Ман ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. Сейчас ҳозир ҷавоб дода ответит ба ту тибе наметавонам нимагӯ. хоб ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Я сейчас не могу тебе ответить. Я сейчас не могу тебе ответить. Яъне кому тебе, кого мешуд, тебя мешуд. А кому кишид, яъне кому не могу ответить, тебе. Ну ман дар инҷа фарқи тебе ва тибяро гуфта гузашта истодам. Яъне фарқи тибя ва тибе дар падишҳо аст. Ва вақте ки дар падишҳо шуд, албатта аз рӯи савол. Яъне тибе ин каму, тибя бошад агар каво. хоб дуруст, беҳтарин шахсе ки дуруст ёфт табрик мекунам. Ман ҳозир ба ту ҷавоб дода наметавонам. Я сейчас не могу тебе ответить. беҳтарин, мо мегузарем. фардо шумо ба кор меравед. кор работа. ҳозир як чиза мефаҳмонам. хуб гӯш кунед. ба на. хоб меравед пайдёте. агар мошинқати бошад, агар поедете, ну дар инҷа пиёда рафтанро дар назар дорад. хоб фардо ёки пагоҳ мешавад завтра. хоб шумо мешавад вы. хоб чера мефаҳмонам гуфтам, бинед. дар инҷа кор яъне работа бе окончания аст. Яъне окончания, яъне кор ин исм аст, работа мешавад. Но вақте ки куда, ба куҷо куда мешавад, яъне окончания у мегирад. яъне окончания у гирифт, работа намешавад. яъне фардо шумо ба кор меравед. мисол ман фақат ҳамин якта работаро гуфтани ҳастам, чтобы полна ҷумларо насозам. яъне куда ки шуд, направление на работу мешавад. На работу. У окончания у мегирад. ба ҳамин хотир ҳаминро аз хотир нагузаронед гуфта, наброред гуфта ман гуфтам. яъне ба кор на работу. яъне ҳамин хел. яъне у окончания мегирад. хоб луғатҳоро якҷоя кунед, ҷумлаи худро созед ва ба шумо камтараки дига вақт. рафтем. хуб, беҳтарин. фардо шумо ба кор меравед. савол дода истодааст. хоб ҷавоби дуруст ҳамин хел. Вы завтра пойдёте на работу. Вы завтра пойдёте на работу. яъне пиёда рафтанро дар назар дорад. яъне пайти, яъне пойдёте, ин пиёда рафтанро маънидод мекунад. яъне ҳаракате ки бо пои пиёда мешавад. хоб аз глагол идти баромадагӣ аст. Пойдёте на работу. яъне вы завтра пойдёте на работу. фардо шумо ба кор меравед. хоб на работу, окончание у гирифт. яъне куда на работу. Куда на работу. хоб беҳтарин. фардо шумо ба кор меравед. Вы завтра пойдёте на работу. луғатҳое ки лозим аст, албатта қайд кунед. ибораро низ албатта қайд карда ба худ омӯзед. мо бошад агар боз як ҷумларо бо шумо мебинем. ман як соат пас меоям. ман як соат пас меоям. хоб ман биёед ҳамҷа тарҷума кунем. я
пас, яъне 1 соат пас, 2 соат пас мешавад через через час, через 2 часа, через 5 часов, через 10 часов, яъне через ин мешавад пас. хоб ҳамин маъно қатем. Меоям мешавад приду. Инҷа низ пиёда омаданро гуфтесоз. 1 соат мешавад час. Ну соат худаш час, и 1 соатам час мешавад. Яъне через час ин 1 соат пас мешавад. Через час. Через 2 часа мешавад баъд аз 2 соат. Через 5 часов мешавад баъд аз 5 соат. Через 10 часов мешавад баъд аз 10 соат. Умуман ҳамин чересро мемонед ва дар қафош мемонед. Через 15 минут, через 10 минут, через 20 минут, через 30 минут, через 40 минут ҳамин хел монда рафта мегирад. Чересро мондед ва баъд қафош ва вақти муайянро монда гуфта рафта мегирад. Ин бениҳоят осон аст. хоб ибораи сахт осон бояд ҳамаатон инро дуруст ёбед. рафтем. хуб, беҳтарин. Ман 1 соат пас меоям. ҷавоби дуруст: я приду через час. Я приду через час. Яъне я приду через час. Яъне ман 1 соат пас меоям. Агар шумо бо мошин омадане бошед, я приеду через час. Бинед, я приду через час гуфта пиёда омаданро дар назар дорад. Яъне бинед, шумо дар як ҷо ҳастед ва пиёда омада истодед ва дар ҳамон ҳолат мегӯед ки я приду через час. Агар ки шумо як ҷои дигар бошеду ва телефон қатӣ ё ки гӯед ки ман баъд аз 5 соат меоям ва шумо бо транспорт, бо нақлиёт, яъне бо мошину, бо велику, бо мотосикл биёед, агар дар ин ҳолат шумо мегӯед ки я приеду, аз хотир набаред, я приеду через 5 часов. Через час я приеду. Яъне ин маънои шумо транспорт қатъи омаданатонро дар назар дорад. Яъне я приеду через час, ин уже аллакай маъниш дигар шуд. Я приду и приеду. Бинед, приду пиёда, приеду мошин қатъи. Яъне я приеду через час, ин аллакай дигар маъно ҳаст. Яъне шумо бо мошин омада истодед ва мошин қатъи меоед. хоб, беҳтарин. Умедворам дарс ба шумо маъқул шуд. Агар маъқул шуда бошад, ҳатман тугмачаи лайкро аз хотир набароред ва фикри худро дар комментар нависед. Дарси имрӯзамон аз ҳамин иборат буд. ман бо шумо Лутфулло Элмуродов будам. ҳатман ба курси мо иштирок кунед ва забони русиро дар муддати 6 моҳ омӯзед. маълумоти пурра дар бораи курс дар описании ҳамин видео аст. хайр.